дар бобати ҳамин хешу таборӣ издивоҷ кардан. Мисол дар ягон ҳадис ё мисол паёмбар саллаллоҳу алайҳи вассалам ё Аллоҳ дар ягон ҷо ки мисол ҳозир ҳамин бисёр кӯдакҳо инвалид таваллуд мешаванд ё бо чанд намуд касалиҳо мегӯянд ки мақсад сабабаш хеш оиладории хешу таборӣ аст. Не, ин ақидаи нодуруст аст. Агар ин воқеан зарар мекард, Аллоҳ таоло дар Қуръон ина ҳаром мекард. Мегуфт ки занои духтарои амак, духтарои тағо, духтарои хола, духтарои амматона нагиред. Баръакс Аллоҳ таоло гуфт ки мо ҳалол кардем барои ту эй Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам, яъне хитоб ба пайғамбар аст, тамоми мусулмонҳоро дар бар мегирад. Духтарои аммаат, духтарои амакат, духтарои аммаат, духтарои тағоят, духтарои холат, ҳама иноро мо ба ту ҳалол кардем. Ва ин шариат аст. ба он одамое ки ба шариат эътиқод надорад, ба онҳо мегӯем ки иҳсоиёти дунёро ҳисоб кунед. иҳсоиёти дунёро. Дар дунё чӣ қадар маъюб аст? масалан 1 миллион ё 10 миллион маъюб аст. ҳамин маъюбҳоя дида бароед ки падару модарашон оё хешу табор ҳастанд ё бегона ҳастанд. 70% зоидаш бегона ҳаст. барои чӣ мо ба ин хел гӯем мардуми бечораи фиребтем? ҳатто агар духтурҳоям баромад кунад, мавриди қабул нест ҳама вақт. Чунки аз ҳама шахсияте ки дар ин бораҳо бояд суханаш қабул шавад, ин домуллоҳо ҳаст. Аслан. барои чӣ? барои он ки онҳо дастурашон аз Қуръон аст, аз суннат аст. агар баромада хилофи Қуръону хилофи суннат гап занад ба хотири дигар чиз, ин духтурӣ ҳеҷ гапе надорад. масалан духтурое буданд дар замонаҳои қадим, 100 сол пештаро, 50 сол пештаро баромада равғани зайтуна зарарнок эълон мекарданд дар телевизорҳо. равғани зайтун зарарнок аст, нахӯред гуфтанд. ҳоло он ки равғани зайтун бо иттифоқи мусулмонҳо ва кофирҳо тозатарин равған дар дунё ва фоиданоктарин равған дар дунё, ҳатто Аллоҳ таоло ва шаҷаратал мубаракати фил Қуръан, дарахташам равғанашам дар Қуръон таъриф кардааст. номер бойтарин мева аз рӯи калория ин хурмо ҳаст ва зайтун аст. фақат бойгарии хурмо дар ширинӣ аст, қандаш бисёр, бойгарии зайтун дар равғанаш аст. зайтун равғанаш тозатарин равған бо далели ақлию нақлӣ, яъне аз Қуръону суннат ҳам далелҳо ҳаст, ақл кофирҳо ҳамина исбот кардаанд ки тозатарин равған, фоиданоктарин равған дар дунё зайтун. барои чӣ табибо буромада равғани зайтуна ганда кардан? барои он ки заводое ки пахта доштан миллиардеро, савдороҳошон касод шуд, инҳо $100,000 оли ин тараф $100,000 тид буромада барнома мекунад. я барнома наде мардум мегӯям равғани фалони харид бисёр фоида дорад. гуфтан мегирад онҳо. бинобар ин кадом табибе ки гӯяд ки масалан хешу табор агар хонадор шавад фарзандаш маъюб мешавад, гӯ дурӯғ мегӯяд. хилофи илми тиб гап мезанад. яъне ин сабаби асосӣ ин нест. аллоҳу аълам.